он амале ки бо подош мешавад, яъне ки бо пул мешавад, зархаридӣ ном дорад ва вобаста ба ҳамин дар кодекси ҷиноятӣ барои иштироки ғайриқонунии шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон ё ин ки он шахсони бешаҳрвандӣ ки доимо дар ҷумҳурии Тоҷикистон истиқомат мекунанд, ҷавобгарии ҷиноятӣ пешбинӣ карда шудааст ва дар кодекси ҷиноятӣ барои ин амалҳо ду модда аст. Моддаи 401 кодекси ҷиноятӣ бо номи зархаридӣ ва моддаи 401 иловаи 1 кодекси ҷиноятӣ. моддаи 401 яъне ки зархаридӣ ё ин ки фаҳмотар гӯем барои ҷавонои имрӯза наёмникӣ, ин чӣ маъно дорад? Якум бояд биёй фаҳмоем ки худи ҳамин наёмник чист. Қонун наёмник ё ин ки зархарид гуфта киро дар назар дорад? тибқи эъзои ҳамин моддаи 401 наёмник гуфта дар назди қонун ҳамун шахсе эътироф карда мешавад ки барои иштирок дар давлати хориҷа, дар муҳорибаҳое ки дар давлатҳои хориҷа мегузарад, ҷалб карда мешавад бо мақсади гирифтани